handicapҳои дағал доштанаш, яъне ки аъзои оила бо якдигариш хоб мекунанд. Шимолш намегӯм қини бад шид. Короче правительство ҳамихе ҳисоб кард ки либо одаморо мекишем, либо кам мемонем таваллуд кардан. Аз як кӯдак зиёд таваллуд кардан мумкин нест. ин закон қабул шуда. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як чанд қонуное ки в общем дар сараш фикр мея ки ва чӣ гуна дар сараш дар бораи қабул кардани ҳамин хел қонун фикр дар сари ӯ омадагия. В общем ки буданаш майли чӣ гуна ҳамин хел қонун дар сари ҳамун ворид шид ва ҳамин қонунна чӣ гуна қабул кардан. ин қонун аз ҳар гуна кишварҳо аста ва кӯҳнаву нав ҳар хелай. Ва бародаро ман телеграм канал дорам бо мисол видеоҳои страшни ё ки ягон намуд видеоҳои жёсткие ки вообще ба қонуни ютуб мумкин нест ухе видеоро гузоштан. Ман ухе видеоро дар телеграм канал мепартам. ссилка телеграм канал дар описанияи видео аста. Касе ки описанияро наметавона дар закреплёни комментарие ки ссилка мондагия барои бозӣ кардан ҳамун комментария мекушоем, поёнишда ҳастай ссилка. Ва бародаро фаромӯш намекунем ссилка ки дар комментарияи видео закрепит кардагия и фақат барои дӯстдорои варзишам ва барои одамое ки мақсад метавонанд анализ кунанд ки кадом ҷанговар ё бозингар бурд мекунад, дар бурди ӯ метавонем ки сум кор кунем. ссилка дар комментарияи видео закрепит кардагия якум комментария фаромӯш накунед. промокоди каналро истифода барем барои бонус ба даст овардан. смиват кардани туалет баъди кор бортабуд кардан, яъне ки вақте ки ту кори бортабуд мекунӣ дар туалет одамо чӣ кор мекунанд? Вақте ки ҳам кор бортабуд мекунӣ баъди соати 10 шав мумкин несте ки чизу чораи дуруни ҳам туалета кнопкаша бужиқи оша сарди то ки ура бушува. Чего, блядь? И қонун қабул карда шудагия бародаро дар Швейтсария. Тасаввур кунед шумо вақте ки Швейтсария мере баъди соати 10 шаб намедонам чӣ кор бояд кунӣ? Мефуро ягон ҷангал мегирезӣ медави мерай ё ин ки гаршок мегирӣ размери чанда калон солда памперс вообще вуҷуд дорад? Намедонам, короче ягон чӣ придумад мекунӣ да. Ва бародаро чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем ҳар як законе ки қабул мешава як сабаб дора. Ай хиди закон да бародаро бо сабабаш аҷоибтарака, яъне ки чӣ гуна ба чӣ хотир ҳамин закона қабул кардагиам? Ба хотири оне ки вақте ки соати 10 шаб ҳама хобай, вақте ки оби туалета ҳуй метӣ овозаш безе бай ҳамсоёта метавонӣ ки нороҳат кунӣ. Так аво ҳамсоё фикр намекунанд ки вообще тама нороҳат да ӯ ҳолати мешавам ки на ай овози туалета шунавидан яке ғир мега 3 секунд. Аз он ман нороҳат мешавам ки вообще то соара тоқат кунам. Не? иша фикр накардем? Албатта ки ҳастай законно ва бо ҳастай одамое ки законно нарушад мекунанд, не ки чӣ ки ҳаст нест, ҳамин хел закон ҳаст. Мисол агар одам жалб кунад ки туалета то ҳуй додӣ, в общем метавонанд ки бум шава. Аз як кӯдак зиёд таваллуд кардан мумкин нест. ин закон қабул шудагиаи солҳои 70 дар Хитой. Яъне ки запрещено буд халқи Хитойда ки аз як кӯдак зиёд таваллуд кунанд ва ин кора месанҷиданд, хеле ҷиддӣ нигоҳ мекарданд, проверка мекарданд, тафтиш мекарданд. Так тасаввур ки хонат будороян ки дар хона ду кӯдакай чӣ мегӯй ба? Будав бачаҷон хонатон бира типаи ҳамсояша. Хеле одамои тафтиш кардагӣ меган хеле ҳамсояш будае ки не ки дар даҳни дарс палид мешаванд. Вақти кӯдак мега оча охи хонаи химона ки ҷобурам. Аз сабаби қабул кардани ин қонун дар чӣ буд ки дар ҳамун вақт уровни марг аз уровни таваллуд шиданда камтар буд. правительство ҳамихе ҳисоб кард ки либо одаморо мекишем, либо кам мемонем таваллуд кунанд. бовар кардем? бародаро мекишем нагуфтада? Гуфтанд ки мо наметавонем, ресурсҳои мо намераса ки ин қадар одама кар мекунем. ҳамин хотир ҳамихе запрет мемонанд ки якта зиёд мумкин нету. Ва натиҷаи ин хел кор на он қадар хуб мешава ва соли 2015 иҷозат метаҳанд ки дигим кӯдакам таваллуд кунанд. ҳаме ки бо ҳамин қадар таърихи қинии Хитой нигоҳ накарда, ҳозир мо медонем ки наслияни Хитой чӣ гуна. агар ки закона намемондам ба фикрам ки ой мешид ҳозир. парондан аз лук. ин закон аз Англия пайдо шудагия. ҳама писароида ки ай 12 сола болоанд ва ҳар ҳафта бояд ки 2 соати тамрин мекардан парондан аз
лук да. Хиди закон соли 1514 баромадагия, вақте ки Карол Генри 8 сарварӣ мекард. Бале ҳозир и закон у қадар актуална неста, чем пешина, яъне ки ҳама ира следит намекуна, не ки юридически и закон админичдаги неста. Соли 2012 председатели законодатели Англия ҳаракат мекуна ки ҳами закона манъ куна, не ки ба кадом сабаби ӯ кора карда наметавона. Яъне ки хубтар ки амира нобуд кунӣ ҳами закона, барои чи ки ҳозир люки профессионални ки мисол мед парона хушрӯчӣ мекуна дар Англия ӯра белитсензия гирифтам намешавад. Яъне ки тасаввур кунед шумо ки ҳам лукам гирифта наметавонӣ. Ҳам бои закон аст ки одам ай 12 сола боло бояд ки ҳар ҳафта 2 соати тамрин кунад. Хай битен тамрин кунем не мумкин нест. Хай чи ба закон аст. Хай аст. Хай бигиринша не намегиримша. Да вообще чи мехоҳем шумо? Яъне ки сабаб шумо ҳам қадар мефаҳам ки сабаби коро вуҷуд доштанаш то имрӯза барои чие ки фаҳмид. Бале маладес. Барои оне ки ман дар бораи шумо видео кунам. фарбеҳ бидан, кошки ма фарбеҳ бошам. Бале чӣ хеле ки медонем аз нигоҳи медисина бигирем, ҳар одам пасаднашини қаддаш вазни дар кори дора ва одаме ки аями пасаднашини қадд вазн мақсад вазнаш зиёдтай, зиёдти вазни ӯ дар организми ӯ зарар мерасонад ва дар Япония ба ҳамин хулоса меоянд ки ҳами кора закон мекунанд, яъне ки намонанд ки одамо фарбеҳ шаванд. Ва ҳамин хел дар Япония одамое ки аз синни соли 46 то 73 солан бояд ҳама вақт вазни худшонда следит кунанд. Агар ки миёни мардо ай 78 сантиметр зиёд боша, 89 зиёд ай зано, и одамо маҷбуранд ки худшона ислоҳ кунанд, вагарна штраф карда мешаванд. Ва фикр мекунам ки и закон барои мисол тандурустии халқ не барои сумкор кардан пешбинишидагие, вагарна ила чӣ хел мешавад бифаҳмӣ. Ва абсурдии закон дар чӣ айбардоро ки чӣ хеле ки бисёр ҷо мо медонанд намуди варзиш бо номи сумо, худ шумо дар кандесин чӣ гуна варзишаи дариҷа вазни калон и плюсай. Яъне ки варзиши ки худи Япония баровардагиаша вазни калон қатӣ дар оҷа вазни калон доштан запрещено. В общем, короче, определитесь вообще. Мумкин ки ёда ягон скидка аст, ё ки ягон намедонам. Типа яъне ки майли хайти чемпиони сумои бхбх. Чи? Бхбгар. Инцест, яъне ки аъзои оила ҳамин хел мавзуъро нағз намебинем, хел капои дағал доштанаш. Яъне ки аъзои оила бо якдигариш хоб мекунанд. И закон албатта ки як закони хеле ғайриоддӣ ва какой ғайриоддӣ даҳшатноки, в общем, вообще пипецки мешавад ки беҳисобе мешавад. Дар штати Алабамаи Америка, бародаро, агар шумо надонед, дар Америка масад ҳар штаташ бо законош гуногун ай вобаста ай штатош. Ва ҳамин хел дар штати Алабамаи Америка технически никоҳи байни оилавӣ мумкин ай. Пиздец. Чӣ гуна вообще дар сари ки мехеза ҳамин хел фикр мезана ки бихезем ҳамин хел чиза легални кунем ва иш майле пӯшо одамое ки ҳами хайбага хай закон ҳаст, ай закон моро иҷозат мета биё давай мекунем ҳами кора. Вообще тасаввур кардастем чӣ гуфтесам бародаро? Хунадорӣ кардан мисол ҳошимол шуна мегум қини бад шид короче. Дига намезанам пеш меда. Мурдан дар зданияи парламент. Кор дар парламент албатта ки хеле кори қинай. Қабул кардани закон дар борааш гап задан. Фаҳмида накунед законо дар куҷо мебаромада. Ба фикрам ки хеле кори қинай ва риски калон дора барои мурдан. Вагарна чӣ ваи хеле қонун придумат кардан. Чӣ гуна қонун? Ҳозир мефаҳмем бародаро. Соли 1811 дар Англия қонун қабул карда мешавад ки манъ мекунад мурдана дар зданияи парламент. Яъне намезанем гуфтам сарман. Дига намезанам бародаро. Ставкара мемонам. Типа ба гуфтаи шумо вообще-то мо интихоб мекунем, бомбарем намбарем. Типа айдур як кас даст мевардора, ҳама закон абсурҷа каси як кас даст мевардора, иҷозат метам бихе чӣ гуфтани? Короче мо мурданем бомбарем ё не?
Да что ты, черт побери, такое несешь? Ҳам хеле худтон представить мекунед вообще. Ӯ марг шуморо намепурса ки ту мембари иҷоздани парламента ё ки хонатон. Да, любой намуд одамам мегирифтиян дар ҳамин хел корро, то ки ҳамин хел законҳоро қабул кунанд. Яъне ки технически ба нигоҳи қонун агар ки дар зани парламент ягон одам хича хела бад ҳис кунад, яъне ки наздик боша мурданда. чӣ? касе ҳозир ҳамҷа гуфт ки ӯро тез ба анисаи баранд то ки намбарам, ман хеш навидам ба фикрам. Не, ӯро метавонанд турма баранд. Че, ебанутый, что ли? Мо мефурам сармо бизанам, ки намезанам. Гуфтам бемгу намезанем. Албатта хеле закони туфтовски не ки то ҳозира дар Англия и закон ҳаст. Не ки анаи законаш ман маъқуле бародаро, барое ки ман худам ҳамин одами қавақниро баъд мебинам да. Ҳамин одам мада ҳичи накунам, ҳамин қавақ шуда пешам надоза. Хуни ма меҷӯша вақте ки ҳамин одам қавақ бидоза. Шумо қавақниро баъд мебинед? Прикинь, қати одам шутаги қачи гавису шутагам то нигоҳ дору. Читари қавақ бош хемеша? Короче, ман натонистам. В общем, хеле. Миллани итолиёӣ бо моддаҳои худаш дар тамоми ҷаҳон машҳур ва дар ин шаҳр айнигоҳи қонун, яки қонунӣ метавонанд ки тира штраф кунанд барои оне ки не дараст ностуф карди не. Рафтин шумо мисол яке ностуф карден метавонем баҳона кунем ки майна ягон қимри ягон парранда, в общем, корош ҳамҷа буд кардаги. Барои ӯ штрафтон мекунанд ки агар қавақотон духтагӣ бошад дар кӯча. Ну нахер. Отец. Инҷашта метавонед хитон бизане пешонитон, ама намезанам дигар. Бале, ман фикре ки дар сари шумо омад уже фаҳмидам. Не бародаро, дар больница, беморхонаву ҷанозаҳода ин закон ҳисобида, яъне ки намешавад. Мисол дар уҷа штраф намекунад. Чанд қа қавақота медозӣ бидоз. Ҳамишам хай шукр. И якамтар монанд шид ба законҳои Северни Корея ки дар уҷа метавонанд не бародаро штраф неметавонанд бишнонанд барои оне ки ту президента айтаи дил пешвоз нагирифтӣ. Закони дигари нахӯрдан дар ҷое ки сухтест. Например, та дар ресторан шитагӣ хабар шуд ки як тарафи ресторан сухтест. Қошиқи та мисол дадаанд ё ки сухт, короче, пожарный гирён шуд. Бояд ки хоп шабра намониша қирт кади пипец. Яке хел углубление, не ки мисол именно дадад божа қирт кини ё ки накини. Хай қирт ҳам кини ки хид мекунад ки та қирт кардиша. Мегӯям ном хе када будам, мегӯям ра қирт кардам. Вообще мумкин нест вақте ки дар здани пожарай та нахри. Ака абсурдира гӯш кунед. Вообще ки дар здани ки сухтест тай пожара ҳамаҳои сигнализация гирён пожарниёра гирён кардисан. Диден шамо ягон кас ки пош болои пош ҳам тамондагиу зада истаяло. Уҷа сухтест и хурдеста уша. Ҳеч кас намехра. Яъне ки нафс як случай гуфта ҳам хи закон мондагиан ки мумкин нест хурдан. Ҳозир ҳама да интерес намеша вообще закон да куҷоай? Дар штати Иллинойси Америка, дар шаҳри Чикаго. Ма дар ҷа бародаро логикара надидестам вроди Америка. Бояд ки мақсад айҷати логика хайқа ҷои пешрафта, айҷати логика бояд ки ё танқисӣ надошта бошанд, не ки будай. Баври нами хубай бародаро ки видеои канали маро тамошо кунед. ай чизои бухабар мешин ки вообще думад намекарди ки ҳамин хел чиз вообще мумкин аст. Вообще шумо айда хубтараш закон принимат мекарден ки вақте ки помещение ки сухтаи садиди тез бояд бубурой. Касе ки дер кард штрафш мекунем. Хай фоида мешид бародаро, ай реаланда. Ягон кас ту мехри ту да мисол Макдоналдс штаги ки пожар шуд мехри ё намехри. Мегири ҳаму хӯрокта агар бутони шустрак боши возможно дуст шавши бо ягон кас дигар ҳам мегири ӯй мехри. Агар ба қапат мегӯи ёрдам додиста будам, не ки на қапат мегириз мера.